нақчирам нақчири буз балай майда ки дар пеш аст вай нақчири модда бигем инеш такай вай нақчири модда ин қадар майдай дар бихиш ранге ки ягон сагбачаи пешда ам хел ба назар метова бичаи хамайдай салом алейкум салом бародарои азиз имрӯз ҳаракат кардем камтар болотар камтар не хеле боло омадем соат 1 шидааст қариб гуфтем нақшаро қарибтар бинем тамошо кунем омадем ҳамиҷа қатқон шикаст бай тарафи нақчиро раҳмон ним шидагӣ сӯхтагием барф камтар бихӯрем барфи хунук гуфтем ки раҳ ним шидагӣ бай нақчирора ним не зиёдтар ай ним зиёдтар шумадагим яке қатқун шикаст ба фикрам ҳамиҷа мегардем барои нақчиро дар рӯи барф чӣ рафтан чӣ дар таги барф рафтан чӣ дар қатқун ҳардуш як ҳамаш як неки барои мо тамбало не бояд қатқун боша бояд свор бошӣ бояд техника боша пои пиёда ҷун нест барои ҳамин бачаҳо ай раҳм мегардем ҳозир ҷошум камтар туманай аврай авар бурава у тараф авар ямада бихеза ба тамошош мекунем як ай дури лавомна мелесем мегардем мерим не мақсад ки як тамошош гуфтем кунем ягон дигар не шикор не камтар гуфтем тамошош кунем хуб мешава ай наздиктар тен мешава дар барф рафтан қинтарай як қадам пеш мемонӣ як қадам қафо ранге ки дар рӯи қим рег раҳ мегардӣ ҳамқа зурд меяку ҳаму хелай барои мо барои гирг барои нақчир хунахчай ҳамхеле ки дар техника свор шудагӣ нестан барои ҳам тамбал нестан мо мардуми техникада гаштагӣ тамбал тамошо дорем ягон дигар надидем раҳбара омадем тамошо карда ягон дигар надидем ҳази мисона ичи нест гирго у тарафдан и тарафда нестан руба ҳам пайш омадагиай руба хай ба ақлай руба боз сабуктарай нисбати нақчирагирд сабуктарай боз тезтар мерава диде ки саг дар ёуш намекунад дар рӯи барф дар рӯи замин боша дар ёуш мекунад туманам хестест аст оҳиста оҳиста авро
боло рафтаистан, болотар барам, тамошош мекунем. барои шикор рафтан бояд як боруни тенг бизана. як боруне дар таҳҷоиҳо, дар деҳҳо, ҳам деҳае ки ман зиндагӣ дорам, дар ҳаминҷа бояд ягон 3 бор 4 бор борун зана, ки дар ҷои нақширо ҳам борун зана. як бор 2 бор борунда дар ҷои нақширо барф мезана, барое ки баланданд. борун дар оҷа барф мешавад. вақте ки 3 бор 4 бор борун зад, оҷа ҳам борун мешавад. як бор борун кишед, баъди борун ҳаво соф мекунад, шав хинаки сахт мекунад, баъд қатқун мешавад. қатқун кишид ба болои қатқун ҳамин хел карда рафтан мегирӣ дигар. камтар қатқуне боша, ки агар пои одамизод нағута, барои нақшир безебай, ки нақшир пош борика меғута, грехтан қин. бачаҳо нақшир бизи кӯҳияй, бизе ки дар кӯҳ зиндагӣ мекунад. тафмон буромадааст, ҳаво гарми шу кардагиай, якчанд рӯз ҳаво додагиай. бисёр хубай, камтар раҳмон кӯрда мешавад. баъд тармаҳоам омадан мегиранд, хайф камтар мешавад, боз барф паст мешавад. бисёр хубай. ҳамин бар девор санго ҷар шидаистанд. бар девор дад барф зад, шави гузашта дама буд. ду шави гузашт дама буд. дама меомад, шамол буд, барфа меовард, дама. дарраҳа мерай, як ҷо мерай барои барф, қатқунай, ҷои дигар мерай, то зонура меғутӣ. ана ҳозир иҷа камтар қадам мемонӣ болотар, то миёна меғутӣ. ягон 1.5 метр зиёдтар барф ҳаст иҷа. ин агар бовар накунед, дарахтҳоро дидаисте, ки нишонтон метиҳем, дарахтҳо нимошу диёра, нимаш дар таи барфай. дар тобистон иҷоҳо бисёр омадагӣ будем. бай бародарро гӯспанд харидем, рӯй кардем. барои иди қурбон, барои дигар ай ҳамиҷа рафтем харидем. дида буде, ки чӣ қадар ҳама сабз буд, ҳама сиёҳ буд. дарахтҳо буланд буданд. ҳозир дарахтҳо нимаш диёра, нимаш не. барф ҳамқа бисёрай. бародарро хеле суҳбат кардем, дар рӯи барф шиштем, ях кардем. рӯи барф хезем, ҷои дамгирӣ нест. як майда кона монда, дам гирифтанд дар кон. вақте кона мемонӣ, дам мегирӣ, конат ях мекунад. ина бародаро, агар ҳамиҷа по мамонам диёр боша, ина ҷои ман сахтай. ина ҳамиҷа ҳамиқа меғутӣ. потаи ман агар сахтар биҷиқина. ҳоли фикр кунед, ки барфа ним ҷиқидагием, нимигаш дар таи пом маҳкам шуд. нимигаш дар таги пом сахт шуд. ҳамиқа барфай. ина ҳамиҷа барф ҳаст. ки агар қатқун набоша, имкони раҳгардӣ нест. ана бародаро, иноро ниш мегӯям. ниш шамол овардагӣ, ҳамира девор кардагӣ дар сари ёлаи кӯҳ. ин чӣ қадар буланда, оли мо қариб нестем, қадар дур. иша бинед чӣ қадар буланда. шамол аз тарафи чап меваза, барфа меора, амҷа девор кардан мегира. ана ҳам хел кепка мешавад. ҷое ки дар навори гузаштагӣ нишон додам, ки 1 метр, иҷа ба фирм 10 метр казирок ё кепка шудагиай. ана ҳам хел сарсари ёл, ҳамаш ҳами хелай. ин тараф шамол, ай тараф меваза. хелиш кепка кардагӣ нест. ана ҳамин тарафҳоро кардагие, ки ай қафо, сини пеш, ай чап, сини рост меваза шамол.
برادر عزیز نشد که نقشی رو تماشا کنیم. تمام غم داد. یک بار دیدیم شکم خیلی گذشتن، خیلی نشون دادم. دیگه ندیدیم شون. تمام ما حرکت میکنیم میریم شلپر شدیم. بازم تمام اومد جای نقشی رو محکم کرد. یگان چی دیار نیست. امروزش برادرها همین قدر. در راه کسی را دیدیم با صحبت میکنیم. تا بازدید خمه خوردیم. بریم خونه.